агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 13 феврали соли 2023 аз анҷоми тафтиши пешакӣ ва бо таздиқи фикри айбдоркунӣ ба додгоҳ супорида шудани парвандаи ҷиноятӣ нисбат ба раиси ҷамоати сари киштии ноҳияи рӯдакӣ Олимҷон Каримов хабар дод. раиси ҳамакнун собиқи ҷамоати сари киштӣ бар асоси қисми 3 моддаи 319 кодекси ҷиноятии тоҷикистон ба гирифтани пора аз ҷониби раиси мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ айбдор мешавад. худи Олимҷон Каримов адвокат ё наздиконаш барои шарҳи қазия дастрас нестанд, вале маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия дар шарҳи ин парванда гуфт Каримов Олимҷон Тоирҷонович дар вазифаи раиси мақомоти диҳаи сари киштии ноҳияи рӯдакӣ кор карда, дар давоми фаъолияти корияш аз шаҳрванд А барои гирифта додани қарори вобаста намудани қитъаи замини назди Явликӣ ва мин ба шаҳодатномаи бақайдгирии давлатӣ ба он қитъаи замин ба сифати пора 17 000 сомонӣ талаб намуда, аз ин маблағ дар ду ҳолат 12 000 сомониашро гирифта, боз оварда додани маблағи боқимондаро талаб кардааст. дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ Каримов ҳангоми аз шаҳрванд А гирифтани 5 000 сомонӣ дар ҷои ҳодиса дастгир гардида, маблағи мазкур аз ӯ ҳамчун далели шайӣ дарёфт ва мусодира карда шуд. вақтҳои охир талабот ба қитъаҳои замин дар ҳудуди ҷамоати сари киштӣ ки дар фосилаи амагӣ 5 километр аз дарвозаҳои ҷануби пойтахт шаҳри Душанбе дар соҳили хушманзараи дарёи Кофарниён бузургтарин рудхонаи водии Исор ҷойгир шудааст, низ афзоиш ёфта, ба ин далел нархи замин дар ин минтақа хеле боло рафтааст. ба Олимҷон Каримов бар асоси қисми 3 моддаи 319 барои гирифтани пора аз ҷониби шахси мансабдор ҳамчун ҷазо аз 5 то 10 соли зиндон бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян ба муддати аз 3 то 5 сол таҳдид мекунад. идораи ҷамоатҳо яке аз зинаҳои аз ҳама фасодзадаи мақомоти давлатӣ дар Тоҷикистон ба шумор мераванд.